салом азизон, чун ҳар вақта ман Неъмат Салимзода бо барномаи комментшо ҳастам. бовар дорам ки дар миёни ин ҳама офатҳои шабу рӯзҳои охир хубу саломату амн ҳастед ва барномаи моро низ интизор будед. дар ин барнома мо кӯшиш кардем аз беҳтарин ва ҷолибтарин хабарҳо шуморо огоҳ кунем. агар хабарҳоро аз шабакаҳои иҷтимоӣ шурӯъ кунем, пас дар шабакаҳои иҷтимоӣ гап аст ки Анвар Ахмедов, сарояндаи маҳбуби мо, дар якҷоягӣ бо Сардорбек Солиев барои мухлисони худ намоҳанги ҷадидеро омода кард. Анвар Ахмедов дар сториси инстаграми худ ин сурудро гузошта шарҳи бештаре надодаасту танҳо гуфтааст ки намоҳанг хубест ва бовар дорад ки писанди мухлисонаш мешавад. дар навор дида мешавад ки суруд оҳанги рақсӣ дошта, мазмуни он гила аз ёрест ки не ҳабиби онҳосту аллакай муаррифӣ карда бошад. пас Ҷаҳонгир Зарипов ва Анушервони Баҳром то ҳол ба хулосае наомаданд ки як суруди марҳум Баҳром Ғафуриро бозхонӣ кунанд ё не. дар инстаграми Анушервон ва Ҷаҳонгир дида мешавад ки ин ду порчае аз суруди Баҳром Ғафуриро замзама мекунанду аз мухлисон пурсиданд ки давоми сурудро интизор ҳастанд ё не. ман ҳам ин порчаи сурудро дидам ва ростӣ ба ман бисёр маъқул шуд ва ба онҳо мегӯям ки сурудро ҳатман бозхонӣ кунед. аз шарҳҳои зери навор маълум аст ки корбарони зиёд низ бо ман ҳам фикр ҳастанд. агар ошиқ наибарман диламро боз баргардон, маро дар олами ишқат макун беҳуда саргардон. агар ошиқ наибарман баргардон, маро дар олами ишқат макун беҳуда саргардон. дилбаракам гирья макун ту, гирья ба чашмот намезегва, рӯзи шодиҳову ғам шуд, дидори мо то қиёмат. маро макуш, маро макуш, маро макуш, маро макуш. якчи гуфтаниам, ман ҳар вақте ба деҳа назди падару модар меравам, модарам баъд аз салом додан ҳатман аз ман мепурсад ки ту кай фарбеҳ мешавӣ. лекин ба фарқ аз модари ман, мухлисони сарояндаи 30-сола Селена Гомес аз ӯ дар ҳама ҷо мепурсанд ки ту чаро фарбеҳ шудӣ. ин мавзӯъ замоне ба авҷ расид ки мухлисони Селена Гомесро дар рӯи гилеми сурхи маросими ҷоизасупории глобуси тиллоӣ диданду ӯро мавриди танқиду таҳрир қарор доданд. ҳамин гуна саволҳои бемавриду ба мавриди мухлисон буд ки Селена Гомес баъзе аз саҳифаҳои худро дар шабакаҳои иҷтимоӣ баст, вале ин кор фоида накард. ахиран дар твиттери худ ин сароянда ба мухлисонаш муроҷиат карда вазъиятро шарҳ дод. ба гуфтаи ӯ, вазни зиёдатиаш аз ҳисоби истифодаи доруҳо барои бемории лупус аст. дар интернет оид ба ин беморӣ гуфта шудааст ки лупус як бемории музмини системавии аутоиммунӣ мебошад ки ҳангоми осеб дидани ҳуҷайраҳои бадан аз ҷониби системаи иммунии худи бадан рух медиҳад. Селена низ ба ин беморӣ гирифтор шудааст ва гуфтааст ки вақте ман ин доруҳоро истеъмол мекунам, баданам обро зиёд нигоҳ медорад ва варам мекунад ки ин муқарраре аст. вақте аз истеъмоли дору даст мекашам, дубора вазнам ҷои худро мегирад. Гомес изҳор доштааст ки вай ин наворро барои рӯҳбаланд кардани онҳое ки аз вазни зиёдатӣ нигаронанд сабт кардааст. ман танҳо мехостам ҳамаеро ки аз ин гуна мушкилоти худ нигаронанду шарм мекунанд дастгирӣ кунам, хусусан вақте ки ҳеҷ кас намедонад ки воқеан ба шумо чӣ шудааст. бояд гуфт ки дар соли 2014 ташхис нишон дод ки Селена Гомес гирифтори бемории лупус аст. бинобар ин сароянда соли 2017 ҷароҳати гурдаро аз сар гузаронид. Селена инчунин аз мушкилоти равонӣ низ ранҷ мекашад. дӯстон, агар мо дар ин бора ҳарфе назанем, пас рӯзе мардум аз унвони барнома хоҳанд пурсид ки чаро дар бораи офати табиии Туркия хабар додиву дар бораи фаромадани тарма дар Бадахшон ва ҳалокати чандин тан аз ҳамватанон чизе нагуфтӣ.
дуруст, вале тавре мебинед дар тамоми бахшҳои хабарии телевизиони танин ва ютуби он ин мавзӯъ дар сархат қарор дорад. ба шӯраи боло монанд ва хитоб ба патриотҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ репсарои тоҷик Исмоил Исмоилов бо тахаллуси М1 гуфтааст ки кӯмаки тоҷикон ба Туркия ин кори бад набуд, вале ҳоло вақти он аст ки мо ҳамватанони худамонро низ ки ба мо ниёз доранд танҳо нагузорем. Ассалому алейкум, ёр бародарну, умедворам ҳаматон созем. Як гап гуфтанӣ будум. Турсияда нохушӣ шид. Бисёрит муҳтарам патриото киштен хитона барои Турсия. Хай худо қабул кунад хайртона. Неки ҳозир дар давлати худмо нохушӣ шидагия. Дар вилояти Кӯҳистони Бадахшон чӣ хел медонед тармаф омадагия. Одамо бесвет, беҳеҷ чиз, бероҳ, беҳеҷ чиз мондагиянд. Барои вай патриотои Тоҷикистон нишон тием патриотитона. Турсия некин Тоҷикистони худмода ҳозир ҳар як таймо лозимем. агар аз мавзӯи кӯмак ва дасти ёрӣ расонидан ба ниёзмандон дур наравем, метавон гуфт ки ҳафтаҳои гузашта Шомен Мубориз Усмонов ва сароянда Парвиз Сидиқов дар алоҳидагӣ беҳтарин иқдомро рӯи даст гирифтанд. Дар ятимхонаву хонаи пиронсолон бо ин афрод барномаи фарҳангиву фароғатӣ доир намуданд. моҳи октябри соли гузашта асосгузори Tesla ва SpaceX Илон Маск шабакаи иҷтимоии Твиттерро бо маблағи $44 миллиард харидорӣ намуд. аввалин коре ки карда буд ин озод кардани директори генералӣ ва ба ҷои ӯ гузоштани худаш буд. вале баъдан дар миёни обуначиёни худ Илон Маск назарсанҷиеро гузаронд ки дар бораи зарурати тарки вазифаи роҳбарии Твиттер буд. тақрибан 60% иштирокчиёни пурсиш ҷонибдорӣ чунин қарор буданд. он гоҳ Маск шӯхӣ кард ки шумо бояд ягон соддалавҳеро пайдо кунед то дар ин вазифа истад. акнун гӯё Илон Маск худаш директори нави Твиттерро ёфт. ӯ мардумро бо саги Флоки муаррифӣ кард ки ба гуфтааш барои ин кор беҳтарин аст. ҳатто навиштааст ки мудири нави Твиттер хело хуб аст, хело беҳтар аз он марди пештара. мардум ин шӯхӣ Илон Маскро баҳои баланд доданд, лекин ман метарсам, чун одам шири хом хӯрдааст. яке ӯ директор шавад чӣ? Дмитрий Нагиев ки борҳо маросими супоридани ҷоизаҳои телевизиониро дар бахши мусиқӣ бар уҳда дошт, имсол даъватҳоро рад кард. Шомен дар як паёми видеоӣ ба сарояндаҳое ки номзади худро барои гирифтани ҷоизаи Муставе пешбарӣ карданд, хандидааст. ба ишораи ӯ ҳоло ба одамони таъсиррасон таваҷҷӯҳ доранд, на ба одамоне ки талант доранд. Я благодарю концерн Муз-ТВ за предложение провести в этом году церемонию награждения. Спасибо большое за доверие. Видимо, в этот раз... Барбарон сабаби рад кардани Дмитрий Нагиев ва чунин тасмими ӯро нафаҳмиданду аксар навиштаанд ки чӣ гап шудааст. аммо баъзеҳо ишора карданд ки ҳарчанд Нагиев ба сиёсат кор надорад, аммо амалиёти махсуси Русияро хуш қабул накардааст. ҳатто гап шудааст ки гӯё Дмитрий Нагиев кадоме аз тарафҳоро маблағ гузорӣ кардааст. дар ҷавоб ба расонаҳо Нагиев гуфтааст ки он 200 миллионе ки ба сари ман бор карданд, аслан он пулро надорам ва ҳеҷ вақт ҳеҷ тараферо дастгирӣ накардаам. азизони дил, агар то ин лаҳза моро тамошо кардед, пас кофист. раҳмат, зеро мо аллакай хабарҳои ҷолиби ин ҳафтаро ба анҷом расонидем, лекин ин маънои онро надорад ки бо дигар шабака гузаред, зеро барномаҳои ҷолибу диданӣ дигар дар пеш аст. моро дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва YouTube пайгирӣ намоед. хайр.